агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 7 январ хабар дод ки парвандаи ҷиноятии Эгамов Даврон Абдуҳабибович, сармутахассиси шӯъбаи бақайдгирӣ ва низоми таҳсилоти кредитӣ дар раёсати таълими донишгоҳи миллии Тоҷикистонро ки ба гирифтани $2500 пора айбдор мешуд, бар асоси қонуни авф қатъ карданд. бино ба иттилои агентӣ, Даврон Эгамов бо мақсади ба даст овардани даромади муфту безаҳмат бо роҳи фиреб ва истифодаи мақоми хизматиаш аз шаҳрванд барои дохил намуданаш ба шӯъбаи ғоибонаи факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии Тоҷикистон маблағи $2500ро талаб намудааст. дар натиҷаи гузаронидани амалиёти оперативии тафтишотӣ, Даврон Эгамов баъди аз шаҳрванд гирифтани маблағи $2500 дар ҷои ҳодиса боздошт карда шуда, маблағҳои мазкур ҳамчун далели шаръӣ аз ӯ дарёфт ва гирифта шуд. дар робита ба ин ҳолат нисбат ба Эгамов Даврон бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода буданд ва ӯ бар асоси ин банди қонун ҷарима ва ё аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекард. вале бино ба гузориши маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия, бино бар татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба номбурда бо дастрасии талаботи моддаи 27 қисми 1 сархати 4 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қатъ карда шуд. вақтҳои охир дар Тоҷикистон мавридҳои ҳамчун қаллобӣ ҷамъу баст кардани парвандаҳои мансабдороне ки ҳангоми гирифтани пора ба даст меяфтанд хеле зиёд шудааст. дар натиҷа мансабдорони порахӯр бо моддаи сабуктар 247 ҳадди аксар ба ягон ҷаримаи рамзӣ аз ҷавобгарӣ халос мешаванд ва ё мисли ин корманди донишгоҳи миллӣ парвандаашонро ба қонуни авф туғрӣ мекунанд. коршиносон бар инанд ки бо чунин шеваи муборизаи рамдилона ҳукумати Тоҷикистон ҳеҷ гуна наметавонад бар коррупсия ки рушди кишварро фалаҷ кардааст ғолиб биёяд.